салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансият ҳастед. дар навори имрӯза оиди ягон хел беморӣ суҳбат намеронем. дар навори имрӯза мувофиқи подписчиконе ки дар WhatsApp бисёр менависанд оиди ҳомиладорӣ, яъне хубтараш агар гӯям диета дар вақти ҳомиладорӣ, кадом хӯрокҳоро хӯрдан зарур аст дар вақти ҳомиладорӣ сухан меронем. дӯстони азиз, барои дастгирии шабакаи мо ҳам дар Telegram ва ҳам дар Instagram обуна шуданро фаромӯш насозед. дар зери ин навор ман ссилкаи Telegram ва Instagramро мегузорам. чӣ хеле ки бисёриҳо аллакай медонанд, ҳангоме ки зан ҳомиладор мешавад, дар вақти ҳомиладорӣ талабот ба витаминҳо ва микроэлементҳо дар организми зан зиёд мешавад ва то рафте ки тифл дар батни модар калон шудан гирифт, ҳамон қадар талабот барои микроэлементҳо зиёд мешавад. ва вобаста ба ин дар WhatsApp бисёр хоҳишҳо шуд ки дар вақти ҳомиладорӣ кадом хӯрокҳоро истеъмол кунанд ки ба организми худашон ва тифли дар батн будаашон фоида расонад ва кадом хӯрокҳоро истеъмол накунанд ки зарар нарасонад. шурӯъ мекунем наворро аз суханҳое ки дар байни мардуми мо бениҳоят машҳур ҳастанд ва бисёриҳо мегӯянд ки чунин хӯрокҳо дар вақти ҳомиладорӣ истеъмол кардан мумкин нест, чунки метавонад ки ба организми шумо зарар расонад ва мебинем ки дар асл чунин аст ё ин ки не. якум, хӯрдани моҳӣ. хӯрдани моҳӣ дар вақти ҳомиладорӣ ягон хел зарар ба организми зан намерасонад. баръакс, бениҳоят фоидаи зиёде дорад. фақат дар он ҳолат метавонад зарар расонад ки агар моҳӣ хом бошад, яъне шумо моҳии хомро истеъмол кунед, ҳангоми суши, ролл истифода мебаред, дар он ҷо моҳии хом истифода мешавад, яъне моҳии намаккардагӣ. дар он ҳолат метавонад ки ба организми шумо зарар расонад, чунки дар таркиби моҳии хом метавонад ки кирм вуҷуд дошта бошад. дигар, ҳама намуд моҳиҳое ки пухта шудаанд, ягон хел ба организми зани ҳомиладор ба тифли дар батн будааш зарар намерасонад ва вақте ки шумо моҳиро истеъмол мекунед, кӯдаки шумо лабонаш мисли моҳӣ намебиёяд. барои чӣ ин суханро гуфтам? Чунки бисёри бибиҳои мо гумон мекунанд ки агар ки зани ҳомиладор моҳӣ истеъмол кунад, ҳамин ҳолатҳо мешавад. дуюм, ин истеъмоли гӯшти асп. занҳои ҳомиладоре ки агар хоҳанд ки гӯшти асп истеъмол кунанд, метавонанд ки бемалол онро истеъмол кунанд ва ин ягон хел зарар ба организми шумо ва ба организми тифли шумо намерасонад. ва ин дурӯғ аст ки агар шумо гӯшти аспро истеъмол кунед, тифли дар батн будаатон метавонад ки 1 сол дар шиками шумо истад. чунин суханҳо ягон хел асос надоранд, чунки тамоми мардуми рӯи дунё аз гӯшти асп истифода мебаранд, махсусан мардуми Қазоқистон бениҳоят бисёр гӯшти аспро истифода мебаранд ва дар ягон ҳолат дида нашудааст ки тифл дар батни модараш 1 сол биистад. сеюм, истеъмоли гӯшти харгӯш. гӯшти харгӯш низ ба организми зани ҳомиладор ягон хел зарари ҷиддӣ намерасонад. агар ки зан хоҳиш дошта бошад ки гӯшти харгӯш истифода барад, бемалол метавонад ки гӯштро истифода барад. чорум, нӯшидани қаҳва, яъне кофе. бисёриҳо гумон мекунанд ки кофе ба организми зани ҳомиладор зарари ҷиддӣ мерасонад. дар асл бошад ин хел нест, ба шарте ки шумо онро ба миқдори муайян истифода баред. агар шумо дар як рӯз 1 маротиб кофе истифода баред, чӣ ҳомиладор бошед, чӣ ҳомиладор набошед, ба организми шумо зарари ҷиддӣ намерасонад. албатта агар шумо дар як рӯз 4-5 маротиб кофе истифода баред, чӣ ҳомиладор бошед, чӣ набошед, ин метавонад ба организми шумо зарар расонад. акнун мегузарем ба хӯрокҳои фоиданок. чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, организми зани ҳомиладор бисёр талабот дорад ба витамину микроэлементҳо. аз ҳамин рӯ, ҳангоме ки шумо ҳомиладор шудед, бисёртар меваю сабзавот истифода баред, боз беҳтар мешавад. хӯрокҳои ҳамарӯзае ки шумо истифода мебаред, шумо онҳоро метавонед ки бемалол истифода кунед ва болоӣ фақат ки истеъмоли меваю сабзавотро зиёдтар кунед ва зиёдтар нӯшидани обро фаромӯш накунед. фарқ нест ки чӣ гуна меваю сабзавот шумо истифода мебаред, чунки ҳама гуна мевагию сабзавот дар таркибашон бениҳоят витаминҳои зарурӣ доранд. фақат ки баъзе меваҳо метавонанд ки дар баъзе ҳолатҳо дамичи рӯдаҳоро ба вуҷуд биёранд, масалан анор ва ангур. агар ки организми шумо нағз ҳамин меваҳоро ҳал кунад, шумо метавонед ки ҳам анор, ҳам ангурро бемалол истифода баред. акнун чӣ намуд хӯрокҳоро истифода бурдан мумкин нест ё ин ки эҳтиёткорона истифода бурдан лозим аст. чӣ хеле ки аллакай дар боло қайд кардам, ҳама гуна моҳиҳое ки хом аст, яъне танҳо намаккардагӣ ҳастанд. агар бо забони русӣ карда гӯем, солёная рыба. дуюм, истифодаи нӯшокиҳои газнок. дар вақти ҳомиладорӣ иҷозат ҳаст ки зан нӯшокиҳои газнок истифода барад, вале эҳтиёткорона,
чунки нӯшокиҳои газнок аз ҳад зиёд дамиши рӯдаҳоро ба амал меоранд ва метавонад ки дар организми зан, дар шикам дамиш пайдо шавад. Инчунин зардаҷӯшро дар баъзе ҳолатҳо ба вуҷуд биёрад. Аз ҳамин сабаб тавсия дода мешавад ки эҳтиёткорона дар вақти ҳомиладорӣ нӯшокиҳои газнок истифода баранд ва хубтараш мешавад ки онро истифода набаранд. Сеюм, ин аллакай вақте ки шумо дар моҳи панҷум, шашуми ҳомиладорӣ қарор дошта бошед, ба миқдори кам истифода бурдани хӯрокҳои хамирӣ, чунки дар ин марҳила шумо метавонед ки аз ҳад зиёд фарбеҳ шавед ва таваллуд кардан душвортар шавад. Чорум, истифодаи аз ҳад зиёд ҳасибҳо, яъне калбасаҳо. Калбасаҳо на танҳо ба организми зани ҳомиладор, балки ба организми тамоми мардум метавонад ки зарари худро расонад. бисёриҳо ба фикрам аллакай медонанд ки миқдори зиёди истифодаи калбасаҳо, ҳама гуна намуди калбасаҳо, хусусан капчони калбасаҳо, метавонад ки хатари саратони рӯдаҳоро зиёд кунад, чунки дар таркибашон бениҳоят моддаҳои зарарнок зиёд доранд. аз ҳамин рӯ тавсия дода мешавад ки дар як рӯз бо миқдори 50 грамм ё ин ки на камтар аз 50 грамм метавонед ки аз ҳасибҳо, яъне калбасаҳо истифода баред. ин фарқ надорад ки шумо ҳомиладор ҳастед ё ин ки нестед. тамоми шахсон бояд ки на камтар аз 50 грамм ҳасиб дар як рӯз истифода баранд. вале агар онро шумо истифода набаред, боз беҳтар мешавад, ҳам барои организми шумо, ҳам барои организми тифли дар батн будаатон. ва панҷум, истифодаи маҳсулотҳои аз ҳад зиёд шӯр ва тез ба монанди бодиринг салёни, помидор, карам салёни консерва карда шуда мумкин нест ва ё ин ки ба қадри имкон на он қадар зиёд бояд ки истифода баранд, чунки агар зани ҳомиладор аз ҳад зиёд чунин маҳсулотҳоро истифода барад, метавонад ки пойҳояш, дастҳояш варам кунад, барои он ки маҳсулотҳои шӯрӣ обро дар организм боз медоранд ва сабаби варам кардани дасту пойҳо мешаванд. мақсади ин навор дар он аст ки чӣ маҳсулоте ки дили зани ҳомиладор мекашад, метавонад ки ба миқдори муайян истифода барад, яъне злоупотреблять накунад. аз ҳад зиёд чизое ки зарар мерасонад истифода набарад. ва чӣ гуна суханҳое ки дар байни мардуми мо паҳн шудааст ки истеъмоли гӯшти асп, гӯшти харгӯш ба организми зани ҳомиладор мумкин нест, ин ҳамааш дурӯғ аст ва ягон хел асос надорад. занҳои азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. Саломат бошед.